ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни 57 килограмми UFC Муҳаммад Мокаев оиди рақиби дар пеш истодаи худ Тим Эллиот фикрашро баён кард. ин муҳорибаро фавран ба анҷом расонидан мехоҳам, чунки ин натиҷаи беҳтарин барои наздик шудан ба камарбанд мешавад. ман дар 4 муҳорибаи худ аллакай 3 ғалабаи фавран дорам ва ин дар ҳолест ки ман дар UFC танҳо 1.5 сол шуд ки баромад мекунам. ин панҷум муҳорибаи ман мешавад ва барои вазни 57 килограмм ин натиҷаи хеле зуд аст. Эллиот рақиби хеле макор аст. ӯ дар вақти муҳориба ба рақибони худ психологӣ фишор мекунад. масалан дар вақти муҳориба бо рақибони худ гап мезанад, дастпӯшакҳои онҳоро меқапад ва ҳамин гуна рақибони ӯ парешонхотир мешаванд. онҳо бо кунҷи худ ва бо довар гап мезананд, Эллиот боша корҳои худро идома додан мегирад. лекин ман барои ҳамаи ин корҳо омодаам. агар ки ӯ дастпӯшакҳои маро қапад ё он ки бо ангушт ба чашми ман занад, пас ман шикоят намекунам. ман ҳам бо ӯ ҳамин корҳоро мекунам. ҳамаи он ҷангвароне ки ӯро шикаст доданд, ҳамаи онҳо ҳамчун ҷангвар аз Эллиот дида малакаҳои хуб доштанд. Эллиот тактикаи ҷангии хуб надорад ва ӯро дар хатогиҳояш ҷазо дода мешавад, гуфтааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмм байни Муҳаммад Мокаев ва Тим Эллиот рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби баргузор мегардад. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонем, Чарлз Оливейра осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Ислам Махачев даст кашид ва акнун ба ҷои ӯ ба ин муҳориба Александр Волкановский мебарояд. ҳозир боша мо реаксияи Ислам Махачев ва Ҳабиб Нурмагомедовро дар ин анонс пешкаш шумо мекунем. Ислам дар саҳифаи инстаграми худ ба Алекс Волкановский муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: алекс, эҳтироми ман ба ту ки ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кардӣ. танҳо баъд ин чизро ҳамчун баҳона истифода набарнавиштааст Махачев. ана Ҳабиб Нурмагомедов боша чунин суханҳо гуфт: айни замон Ислам чемпиони ҷаҳон аст. агар ки ягон кас 70 килограмм вазн карда тавонад ва UFC гӯяд ки ин шахс довталаб аст, пас фарқ надорад ки дар куҷо ва зидди кӣ. агар ки Кинг-Конг 70 килограмм вазн карда тавонад, пас хуб, ӯро биёрен. барои Ислам фарқ надорад, чунки ӯ чемпиони ҷаҳон аст. Волк, Чарлз, Парье ё Ҷастин фарқ надорад бародар. рақиб бояд ки Чарлз мешуд, лекин ӯ аз ин муҳориба даст кашид ва мо ӯро аллакай як маротиба шикаст додагем ва оиди ин чиз хавотир нестем. онҳо боз Волкро зидди мо монданд. якум муҳорибаи хеле хуб ва конкурентӣ буд, аммо мо медонем ва дастаи ӯ медонад ки мо бо қарори ҳамаи доваро ғолиб шудем. албатта, Волк дар ҳамон муҳориба хуб менамоид, аммо ӯ мағлуб шуд ва ин чизро ӯ, дасташ ва тамоми ҷаҳон медонанд. лекин майлаш, агар ки онҳо боз ӯро мондан хоҳанд, пас хуб, мо дар ҳамин ҷоем ва биёин ин корро ташкил кунем. Ислам қариб ки дар вазни даркорӣ аст, ӯ дар ҷои даркорӣ аст ва ӯ тайёр аст. моро боз 5 рӯзи вазнини дигари тамринӣ интизор аст ва мо барои Абу-Даби тайёрем, иншааллоҳ, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, ба фикри шумо дар реванши Ислам Махачев ва Александр Волкановский кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.